аз 45 ҳазоре ки қайд кардагиян барои ихроҷ кардан мутаассифона намедонам он тарафҳора ва аниқ мекунем худо розӣ бошад дар видеои оянда ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонем. Падар вақтҳои наспоридагишам бояд биспора барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед. ба маълумоти ҳамаи шумо ахбороти нава мерасонам, баъдан ба саволҳотон ҷавоб мегардонам. чӣ хеле ки медонед, дар Федератсияи Русия айни ҳол рейдҳо боз пурзуртар карда шуданд, махсус дар аэропортҳо. бисёри нафар аллакай шоҳиди ин чизҳо ҳастанд ки дар аэропортҳо чӣ хел мигрантҳоро депортатсия кардесиянд, махсус мигрантҳое ки дар аэропорт дохил мешаванд ва беҳуҷҷат гаштугузор мекардану мехостанд ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёянд. милитсияи Федератсияи Русия гуфт чанд муҳоҷирро дар аэропорт депорт карданд. дар ҷараёни амалиёти нелегал 2023 ки мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Русия гузаронида шуда истодааст, ҳазорҳо шаҳрванди хориҷӣ аз қаламрави кишвар хориҷ шуданд. қарорҳо дар мавриди ихроҷи теъдоди зиёди шаҳрвандони хориҷӣ аз Русия зимни амалиёти нелегал қабул шуданд. дар ин бора намояндагии расмии Вазорати корҳои дохилии Русия хабар дода афзуд ки дар маҷмӯъ нисбати тақрибан 7000 шаҳрванди хориҷӣ қарори ихроҷ қабул гардидааст. айни ҳол амалиётҳои рейдҳое ки гузаронидастиянд танҳо 7000 қарор бироварданд барои депортатсия кардани шаҳрвандони хориҷӣ. иба танҳо дар як амалиёт чун. вале гуфта мешавад ки дар ҷараёни гузаронидани амалиёт тақрибан 45000 ҳолати нақзи қонунии муҳоҷират ошкор шудааст. аз ин шумор беш аз 33000-аш нақзи қоидаҳои вуруд, хуруҷ, обури транзитӣ ва будубоши шаҳрвандони хориҷӣ дар қаламрави Русия мебошад. аз 45000-е ки қайд кардагиянд барои ихроҷ кардан, 33000 нафар шаҳрвандони хориҷӣ оиди қоидаҳои будубош дар Русияра риоя накардан ё оиди нафарҳое ки депортатсияшон кардагияну аз Русия берун биромадагӣ нестанд, оиди ана ҳамин масъалаҳо мебошад. ва гуфта мешавад ки дар робита бо ташкили муҳоҷирати ғайриқонунӣ ва убур кардани сарҳади Федератсияи Русия бо тариқи ғайриқонунӣ нисбати 2000 шаҳрвандони хориҷӣ аллакай парвандаи ҷиноӣ оғоз карданд. яъне бо тариқи Беларусия ғайриқонунӣ вориди Федератсияи Русия шидана бигем ба шумо фаҳмотар мешавад. нафарҳое ки запрет дорану ба воситаи дигар шаҳрҳо вориди Русия мешаванд, дар ҳолате ки дастгиршон мекунанд, ногуфта намона ки нисбатшон парвандаи ҷиноӣ оғоз мекунанд. тамошобинони азиз, ибад як ахбороти муҳиме ки ба маълумоти ҳамаи муҳоҷирон хостем бирасонем. акнун комментарияҳоро хонда ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. як кас нависонда: ассалому алайкум бародар, як чиз пурсам. ҳамин масъалае ки дар Россия студент бошӣ ё ки ординатура бихонӣ, гражданини Россия бошӣ, дар мобилизатсия повиска метан, як маълумот битен. не бародари азиз, дар ҳолате ки шумо мехонем ба шумо повиска наметиҳам. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, ака конкурс кай мешавад? хушбахтона мо финали конкурса гузаронидем ба сари баланд. ҳазор раҳмати калон нафарҳое ки дар конкурси мо иштирок карданд. видеои прямои эфир дар ҳамин канал сахранид ҳастаед. ҷои транслясия бидроен тамошо кунед, марҳамат. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, акаҷон соли 1996-ро мебаранд хизмат? ҳамид тирамоҳида 1996 аллакай 27 сола кишида боша, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мебошад. як каси дигар нависонда: ду фарзанд доштагиёро мегиранд ё не ба хизмат? нафарҳое ки соҳиби ду фарзанд мебошанд, аз даъваткунӣ ба хизмат озод ҳастанд. малика нависонда: ассалому алайкум, савол доштам шумода. савол доштагиҳо метавонед ки дар ҳамин комментария саволотона бинависонед. иброҳим нависонда: ассалому алайкум, акаи Сорбон, ҳамин повороти Ленинград рудакӣ хонаҳо дар план ғалтидагиянд, ки меган дом мешавад? ҳамин дар геймплан ҳаста ё не? ҷавоб медодем. пешакӣ раҳмат. мутаассифона намедонам он тарафҳора ва аниқ мекунем худо розӣ бошад, дар видеои оянда ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонем. як каси дигар нависонда: якаи Сорбон, барои авф ягон маълумот надорӣ? оиди авфи муҳоҷирон ягон ахбороти нав ҳозира шуда несте, бародари азиз.
як каси дигар нависондаи бародар илтимос ҳамин воҳимаҳои рӯи наворта бас кун ба аллоҳ қасам чӣ дар кораи ҳамин коро илтимос бо як бори дигар бародарои азиз и номи видео мондан ягон воҳима нестай мисол мегирем агар ман дар ҳамин видео нависондам ки патен аз байн мерава ва аломати савол мондам навистагие ки патен дар Россия аз байн мерава дар мавзӯе гап задагием ки патен кардана дар ҷумҳурии Тоҷикистон иҷозат доданд камтарак мафҳуму мафкура боша агар сарфаҳм ями гапҳои ман мерава мардуми ба ақл тиҷаи нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон ман дар оила як писарам документ гирифтагӣ мара дар Тоҷикистон ба хизмат мебаранд ҳозир дар Россияем пешакӣ раҳмат нафарҳое ки хитона сардори оила ба қайд гирифтагиен як фарзанд мебошен ҳуҷҷат дошта бошен агар аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастен муаттара нависонда ассалому алайкум акаҷон мегуфтӣ оиди алимент супоридан падар наспора маҷбуракӣ мешавад ки дар суд тииша яъне ки вақте ки падар аз ситонидани алимент саркашӣ мекуна дар ин ҳолат метавонем ки шумо ба суд ариза бинависонед ва ҳамун қадар вақтҳое ки падар алиментша супоридагирам набоша суд бо тариқи ҳалномаш ана ҳамун пулҳорам вастанавид мекуна яъне ки бо ҳамун ҳалномае ки суд меброра падар вақтҳои наспоридагишам бояд биспора ва дар чӣ ҳолате ки набоша падар уҳдадор ҳастад ки барои фарзанди хурдсоли худаш алимент биспора тамошобинони азиз видеоро ҷамъбаст мекунем то наворҳои дигар худованд ҳамаи мо шумора нигаҳбон бошад.